ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Чемпиони пешина UFC Мераб Двалишвили сабаби бохти ҳамватани худ Илия Топурияро гуфт: барои ман Илия ҳолиам ғолиб аст, чунки ӯ дар ин муҳориба ғолиб шуд ва каме дигар монда буд то ин ки ӯ Ҷастин Гейҷиро фавран шикаст диҳад. Ман бояд ки як-ду чизҳоро ба шумо расонам. Илия аллакай аз якум раунд қариб ягон чизро намедид ва бо як чашм ҷангид. Ҷастин Гейҷи муҳорибаи беҳтарин гузаронид, эҳтироми калон ба ӯ. Лекин Гейҷи ба чашми Илия бо ангушт зад. Ӯ бо ангушти калони худ ба чашми Илия зад ва ман фикр мекунам ки ин чиз ба Илия таъсир расонид. Лекин дар ҳама ҳолат барои ман Илия ғолиб аст, гуфтааст Двалишвили. тавсияи беҳтарин барои одамони хароб марҳамат Secret Energy аз ширкати шифофармо ки 100% табиӣ. дар ин Secret Energy ҳама намуди донагиҳо, мавӣ, зардолу, анҷир ва асали тавилдара ҷошудагиай. касоне ки намедонанд, донагӣ аз ҳама чизи серкалориядора ва ин чиза шумо истеъмол мекунед барои вазнгирӣ ба шумо ёрдам мекунад. барое ки ҳамаи донагиҳо дар даруни ин ҳаст. барои заказ кардани Secret Energy ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. чемпиони UFC дар ду вазн легенда UFC Ҷон Ҷонс дар муҳорибаи Ислам Махачев ва Иен Гери прогнози худро дод. ман ба Ислам боварӣ дорам, чунки баъзаи ӯ гӯштин аст. аз гӯштингирҳоро шикаст додан хеле душвор аст. барои ҳамин ман Исламро интихоб мекунам. худи ҳозир ӯро яке аз бузургтарин ҷанговарон номида мешавад. аз ҳамин хотир орзу дорам ки ӯ кори худро идома диҳад, гуфтааст Ҷонс. ва дӯстон, дар ҳақиқат айни замон аз ҷанговарони фаъоли UFC Ислам Махачев бузургтарин ҷанговар аст. ӯ чандин рекордҳои нав гузоштааст ва чандин рекордҳои кӯҳнаро гузашт ва боз якчанд рекордҳои нав мемонад агар ки дар муҳориба Иен Гери пирӯз шавад. ногуфта намонад ки муҳорибаи онҳо аллакай рӯзи 16 август дар турнири UFC 330 баргузор мегардад. топови ҷангори вазни сабук UFC Арман Царукян барои камарбанд ҷангидан мехоҳад ва боварӣ дорад ки ӯ аз ҳама зиёд ин чизро арзанда аст. ман ҳар чӣ зудтар барои камарбанди вазни сабук ҷангидан мехоҳам, чунки ман ҷои худро дар рейтинг арзандаам. ман дар ин ҷоям ва ягон кас ҷои маро гирифта наметавонад, чунки ягон кас аз ман дида зиёд арзандаи муҳорибаи унвонӣ нест. онҳо бояд ин муҳорибаро ташкил кунанд ва ман бояд ки барои камарбанди чемпионӣ ҷангам, гуфтааст Царукян. ана худи чемпион Ҷастин Гейҷи бошад гуфт ки зидди кӣ ҷангидан мехоҳад. барои ман хеле шавқовар аст ки муҳорибаи Конор зидди Макс чӣ гуна ба анҷом мерасад. Холлуэй маро нокаут карда буд, лекин ман ин мағлубиятро маҳкам кардам. ҳатто гуфта мешавад ки ман қасдии худро аз ӯ гирифтам вақте ки Топурияро шикаст додам, чунки Топурия ӯро нокаут карда буд. чӣ гуна ки ман садҳо маротиба гуфта будам, боз такрор мекунам. ман чеҳраи Конор Макгрегорро шикастан мехоҳам. аз ҳамин сабаб бесаброна ин муҳорибаро интизор мешавам ва шодам ки ин муҳорибаро аз наздикӣ бо тарзи зинда тамошо мекунам. ягон шубҳа нест ки Конор Макгрегор аз ҳама ситораи калони ин варзиш аст. муҳориба бо чунин рақиб ба ман пули хеле калон оварда метавонад ва мероси маро боз ҳам бақувваттар ва бузургтар карда метавонад, гуфтааст Гейҷи. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Ҷастин Гейҷи зидди Конор Макгрегор ҷангидан мехоҳад ва муҳорибаи ӯро зидди Макс Холлуэй интизор аст. оиди Арман ва Оливера Гейҷи ягон чиз нагуфт. ана чемпиони пешина UFC дар ду вазн ва ҳозира комментатори UFC Дэниел Кормие гуфт ки кӣ рақиби навбатии Гейҷи бояд шавад. рақиби навбатии ӯ бояд ки Арман Царукян шавад. дигар вариантҳо буда наметавонанд. ман Оливераро мефаҳмам. ӯ ҳозир соҳиби камарбанди BMF аст, лекин ғалаба зидди Матеуш Гамрот ва Макс Холлуэй ба ту ҳақ намедиҳанд ки пеш аз Арман Царукян барои камарбанд ҷангӣ. ба назари ман ҳамаи мухлисон аллакай омодаанд ки муҳорибаи Арманро барои камарбанд бинанд ва ӯ ин чизро бешубҳа арзанда аст, гуфтааст Кормие. дӯстон, худи шумо бо суханҳои Дэниел Кормие розӣ ҳастед ки Арман Царукян аз ҳама зиёд арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст? фикрҳои худро метавонед дар комментария нависед. дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.